макони баргузории чорабинии идона бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ мамнӯъгоҳи тарихии қалъаи ҳисори шаҳри ҳисор интихоб гардида буд. нахуст мардуми минтақаро роҳбарияти шаҳри ҳисор ба муносибати ин санаи тақдирсози миллату давлат рӯзи ба имзо расидани созишномаи умумии истиқлоли сулҳ ва ризояти миллӣ самимона муборакбод гуфта, ҳамзамон аз дастовардҳои ба даст омада дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пойдории сулҳу субот ёдовар гашт. таъкид гашт ки рӯзи ваҳдати миллӣ барои мардуми кишвари мо басо азизу муқаддас буда, рамзи иттиҳоду ягонагии мардум, пирӯзии ақлу заковати солим ва тантанаҳои сулҳу субот дар саросари кишвар маънидод мегардад. имрӯз бояд ҳар як сокини мамлакат шукрона ва ифтихор намояд ки тавонистанд тамоми душвориҳоро дар роҳи эҷоди сулҳу ваҳдати миллӣ таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бартараф сохта, арзишҳои бузурги умумимиллӣ, соҳибистиқлолӣ, давлату давлатдории миллӣ ва ягонагии марзу буми ватани азизамонро аз манфиату ғаразҳои гурӯҳиву ҳизбӣ боло гузошта, тадриҷан пойдории сулҳу субот ва оромиву амнияти кишварамонро таъмин намоянд. ҳамчунин қайд гардид ки сокинони шарафманди шаҳри ҳисор имсол дар кӯшиши онанд ки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол мегиранд. дар чорабинии фарҳангию фароғатӣ барномаи театркунандашудаи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри ҳисор ва сарояндагони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, шукӯҳи чорабиниро боз ҳам болотар намуд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.